Сарфаи вақт. Бо QR-коди Душанбе Сити ҳамаи намуди пардохтҳо хеле осон, қулай ва бехатар. Ассалом, шумо холиме? Я, ассалом. Ҳа, биёед, куҷо мерем? Рафтем. Универмагба чанд пул? 15 сомон тид мешавад. Арзон кунед. Якум газ қимат шудагиде, моям туғри фаҳмид, нарху навои бенед. Ҳам ту як коробка арақу як бонка салони бодаринг мебарид, халос. Як коробка арақ, як бонка салони бодаринг, а? Мебарид, халос. Ҳа, ҳичи, 10 сомон тид, майлаш. Ҳа, ҳозир ман мебиям. Ҳа, биёред тез. Хайрат. Одам набоштам, ақала бодаринг мебарам ку. Худо, мана ино, ако. Ози. Ко? А, секина. Бочак. А. Гуфтам. А, шинед. О, ко шумо мама гуфтид ки як коробка арақу як бонка салони бодаринг гуфтид. Ино одаму? Ҳа, ино агар як коробка арақу як бонки салони огурец дурне минода хӯдагӣ. Ҳам то дамоник ако. Рамз нон кардавито. Ако. Ако. Ҳа? Садта садта медем. Е, паш данта шенета. Огурец ако. Ширкати фармасевтии Ёсин М.